бардор омада, салом алейкум. Шумо медонед ки дар канали ма тамошо кардем як чанд видеои рекордҳои беақлонара, ки дар сар фикр меяд ки одам чӣ хел фикр кард ки ҳам хел рекорд дар сараш омад. Ва дар ин видео боша бардор тамошо мекунем бо як чанд намуд рекордҳои дигаира ки иша ман ном намемонам ки ин рекорд чӣ хели рекорд, гурӯҳи кадом рекорда дохил мешавад. Шумо худтон дар комментария бинависед ки номи ҳамин видеора рекордҳои чӣ хели монем. Хубтараш падхадид мекунам. Шумо қарор доред бардор дар канали SM Шарипов ва ман ҳастам бо шумо Муҳаммад Шарипов. Рафтем. Шахсое ки варзиша дӯст медоранд ё ки мухлиси ягон даста ё ин ки ҷанговаранд. Ссилкае ки дар описиони видео мондагия бардоро ба шумо имконият медиҳад ки дар ҳамин кори худтон бо сум кор кунед. Агар ту гадат карда бутонӣ ки дар бозии оянда ё ки дар ҷанг ки ғолиб мебурояд, метавонӣ ставка кунӣ дар ин кори худот бурд кунӣ. Ссилка барои гузаштан ва сум бурд кардан дар комментарияи видео закрепит кардагиаст. Хеле аҷоиб бо агар ки дар рӯи занак мақсад мӯҳ бинӣ ягон баста ҳолатое ки дар баъзе одамои синни солшон рафтагӣ мақсад ягон тори мӯҳ мебинӣ. Не ки бо ҳама аҷоибу шидарие ки ҳамун мӯҳ ҳамун намуди бурояд ки нормални риш шава, риши ки чӣ хеле ки дар рӯи мард аст. Ҳатто як хел мардо ҳам надоранд хеле мӯҳ. Ва ҳамин хел мӯҳ яъне тарш риш дар рӯи ин ҳамин одам баромадагия ва бародаро ин одам мумкин аввал шумо фикр кардем ки марда не бародаро ин зана. Бале бародаро ва ин ягон дона мӯҳ нест, ин конкретни риша ва цвети риши серебристия 28 сантиметр дарозӣ дорад. Виллер ин занак ҳам хел ном дора. Нақша надошт ки мақсад риш бурорум ягон дору бизана хидша ки дар китоби рекорди Гиннес дохилшам. Ин як намуд касалай организми, касали ном дора гипертрихоз ки дар рӯи занак риш мебурояд ва сурати ӯро мардак сурат мекунад. Вақте ки ҳамин кор сар мешава, аввал метарошид риша, баъд оста оста монда мешава ва мегӯяд наметарошум дигар, мемонаш мебурояд. Ҳастанд ҷое ки медонем ки мӯҳ мебурояд. Або ҳастанд ҷое ки фикр намекунӣ ки мумкине ки дар ҳамонҷо бурояд. И ҳаст гӯш. Вале бардора хай дидагием одамоеро ки гӯшошон дахай ҳастаил, не ки на ин қадар чени ин одаме ки дар китоби рекорд дохил шидагия. Ва дар бисёр одамое ки мақсад дар гӯшошон мӯҳ мебурояд, агар бисёри бад бурояд, мумкине ки бичинанд, битарошанд, хай ай ҳадди бад агар дарози бад шавад. Ва Энтони Виктор ай Ҳиндустон дар як ақида меяд ки нараса ҳамун мӯҳое ки ай гӯш мебурояд ва ба ихтиёри худаш мемонад мӯҳоро ки бироен чанд қадари мехоҳед. 16 августи соли 2007 дарозии мӯҳе ки дар гӯши ҳам мебаромад чен кардан, дар ҳамон вақт рекорд установид кардан 18 сантиметр буд. ай рекорд боша бардоро солҳои 70 ҳамин хел мода буд. Сею пею хирмо ягон чи дошта бошӣ ҳамча ҷуга мекунӣ меистад. солҳои 70 ҳам хеле афропричёскаҳо бардоро мод набуд ва ҳозирам баъзе занон намехоҳанд ки хайрихиш кунанд бо ин намуд причёска ва ин занак дар ҳамин причёска рекорд мегузорад. Яъне чӣ хели причёска бардор оддӣ када бигам, агар мисол дар хонатон ягон чи гум шава ҳам хели занак бо ҳам хели причёска боша, ягон ҷои дигара не, аввал сари ҳамира кофта накора. Вақте ки мебинӣ ӯ қадар калони бад наметавад, не ки дар асл бардоро диаметри мӯи ҳамин, яъне ки ай ин тараф то ин тарафа 1 метр 32 сантиметр. Тасаввур кунем бардоро як бор метра бигирен дар сартон чин кунед 1 метр 32 сантиметр. Эвин Дугас ин зани аст ки 20 соли худша сарф кардагия барое ки ҳамин хел причёска битона карда. Ва бардора агар шумо ягон каси бихоҳед ки ҳамин хел причёска бикунед, физически мумкин нест ин хел причёска дар ҳама намуди одам барои чӣ ки ин сохтори мӯҳ ҳам хели ки ҳам хели мӯҳ карочи бинависед дар комментария чӣ хели мӯҳ ай. Ҳастанд занакое ки чӣ ба адабонатар гап занем, пеши бари худшона мехоҳанд ки калон кунанд, ки ҳозир хай дар мисол бисёр ҷо мода дарафтаиста ва бисёриҳо барои кора кардан ҳатто саломатии худшона дар хатар мемонанд. Ҳаста бо одамои баақлш ки ба ягон роҳи хубаш ҳамира мекунад ки худашда безарар шавад. Не ки ҳастанд одамое ки ба тариқи дору, укол ва ҷарроҳӣ мекунанд, дар ҳамҷо чизҳои лишни мемонанд то ки ҳамун чиз объёмаш калон битова ва албатта ки оқибати ин кор хеле безебай. Ане ки бо ҳастай одамое ки худодод пеши бари ҳамон мақсад калонай. Бо ҳастай одамое ки калон шидагиай, шидай бо шидан мегирад, яъне ки наместа пеши бари ҳам калон шидан. Ва ҳамин занаке ки рекорда гирифтагиай ба ҳаҷми калони пеши бараш, пеши бари ӯ наместа рӯз ба рӯз калон шидестай. ва духтуро ҳамон қадаре ки ӯро мегӯянд ки мақсад ягон роҳ ягон чораҷӯӣ кун барое ки манъ кунӣ калон шидани ҳамура, ин занак розӣ намешавад. Ва бардор дар вақте ки ҳамин рекорда гузоштанд, обхват яъне ки агар гирд ҳамура чен кунӣ 177 сантиметр, яъне 1 метр 77 сантиметр. Чест на бардор илтимос дар комментария ҳозир видеоро пауза кунед ва дар комментария бинависед ки
вазми шумо чанд қадам одаи мара тамошо дорӣ, вазми чанд килоай. Ман бовар дорам ҳозир ҳаминҷа одаим пайдо мешавад ки ай вазми пеши амида вазми тамоми бадани ам одам камай. Яъне ки бародаро вазни пеши бари и одам 59 килограммай. Яъне дар вақте ки рекорд установид карда буданд дар ҳамҷо 59 килограмм буд. И ҳар рӯз бо калон шидистай. Ана шумо ҳам худтона качок мегирен. Одам дидем 24 соат 59 килограмм бора мегира мегардад. Мигранти норвегӣ дар США рекорд гирифтак бо ай ҳама дарозтарин риш. Ҳарчи ки дар оҷа риши дароз мондан мумкин буд. Ва бародаро точно угада намекунем дарозии риши чанд қадар буд. 5 метр 66 сантиметр бародаро дарозии риш и одам буд. Яъне ки қадар риша чихел мегардон бад ягон рюкзак мегирифт, сумка мегирифт, не бародаро мехамондиш то поша меомад ва даюсо мондагиша дар гирди китфуш мепечонд ҳамхел мегашт. ҳаёти оддии фермерӣ дошт ва албатта ки бо иришиш хеле машҳур буд, барое ки то ҳозира рекорди ура ягон кас задагӣ нест. Соли 1928 як писараш камтаракша мемонад, зиёдиша мебара ва дар Смитсонский институт мемонанд, то ки ҳар як шахс бутона бибина ириша. Ва бардор тасаввур кунед ки аз соли 1928 то ҳозира ин рекорда ягон кас задагӣ нест. Бардор дар ҳаминҷа видео ба поён мераса. Ягон фикр ақида дошта бошен, метавонед ки через комментария дама бигӯен, ба тариқи лайк, дизлайк метавонед нишон битен дама ки видео дар шумо писанд шуд ё ин ки не. Ва одамое ки дар бораи блогерӣ савол додагӣ буданд, баъзеҳо дар комментария менависанд ки ака чӣ ба саволи мара ҷавоб надодӣ. Бародарҷон, ҳаматонда ман дастгирӣ мекунам, саволотонда ҷавоб метам, то ки мақсад саволе ки дар шумо меяд пеш меяд дар ҷодаи блогерӣ ответ бигирен ва ҳамин кори шумо осон шавад. Ман ҳамин чизе ки кардаистам, шумо мебинед ки ҳамон видео просмотр намегирад. Ман мисол айдами просмотр надавидоистам. Барои чӣ? Барое ки мисол вақте буд ки ман худман блогер будам, ба дастсовет як ягон савол мехостум ки як кас бошад ки мара саволам ҷавоб дад. Мутаассифона ин хеле одам намеёфтум. Имрӯз ман ҳамин кора кардаистам ки саволое ки шумо доред ман ҷавоб будам. Албатта саволе ки ягон татонда ман ҷавоб надода бошум, дар охири видео ман нависондагим ку давом дора. Яъне ки ҳаста видео ман снимат кардагим, монтаж карда партофтан мегирам. Фақат видео дар бораи блогерӣ думбадум нашава, барое ки дига подписчикорам фикрша кардан накора, скучна нашава канал. Ман байнода бовора монтаж карда партофтан мегирам. Ва бардора мегзарем ба салому паёмо ва албатта шӯхиёи шумо. Ҳикматулло Муродов: афанди бояд алиқишлоқ шаҳр барава ба харшам қатӣ шай. Баъд харша дар поиз раҳ наметан. Ба харша дадами поиз мебанданд, мераванд амухел. Афанди дар шаҳр мераса, нигоҳ мекунад ки харш челеси шикастагиай мурдай. Афанди мега: эй ахмақ, хез ҳамаи раҳа бепул омадаи бо даҳанат гиз механдӣ. ошуқбачаи саргардон: афандира ҳама хар мега, баъзанаш мега афанди биёя талақ ош мекунем, бира мачид ном таълиш кар. Ман изо мекашум ай номита. Ба афанди мега майла, оша мекунанд, мехӯранд, меравад, номша ҳалиш мекунанд, баъд хона мея мега: номта чӣ мондӣ? Мега: хутик. Занаш гизала мешава, мега: э мардаки беақл, ҳамин хутик 2 сол пас бо хар мешавад. Сафарали Қамбаров: салом алейк ба ҳама ғарибо ва ба акаи Муҳаммад. Алейкум салом. Ду девона аз девонахона гирехтаниян ва як девонаш сини як девонаи дигариш мега: бира бин ку ҳам девонахона девол дошта боша. Ба болои девол мегирезем. Баи девонаи дигариш мерава, меоя мега ки ай девонахона гирехтан на мешава. Вай девонаи дигариш мега: у чӣ ба? Вай девонаи дигариш мега: охи девонахона девол надора. Фарух Тиҷи: салом алейкум акаи Муҳаммад. Алейкум салом. Карочи да Америка як холодильник соз мекунанд, ба барои проба кардан 3 каса меоранд, якташ урус, дуюмаш хитоӣ, сеюмаш тоҷик. Ба уруса медоранд 5 минут места мебироранаш, хитоӣ 10 минут места мебироранаш, ба тоҷика медоранд, ай байн 1 соат мегзара намебироя. Ба меган иша мурда чӣ бало. Мекушоянд тоҷик ёнбош кардагӣ, мега: э дара хонара хина кардӣ. Муҳаммад Ҳамза: салом ба худ ака. Алейкум салом. Карочи зоғ бачаша мега ки офтоб да нашин ки сиё мешай. Ё ки и афанди тра брат ихе мегем. Карочи як рӯз зоғ бачаша задаистае ки рӯбаҳ меоя мега ки чикор кардаиси? Чӣ ба мезани бачата? Мега та мегум офтоб дан агар сиёҳ мешай, бои мегардад. Шодовар Нуриддинов: арӯси афандира дизло медиздам, баъд афандира занг мезананд, меган $1 миллион миёрӣ арӯста мебарӣ. Афанди мега: биёин тариш мекунем.
ман шумо да $2 миллион метам, илтимос наёринаш. як рӯз афанди айболои кӯприк мегзара ки як калучаш дар даруни об меғалта. калучи дигари шанфур мета мега паат бура амрата биги биёр. Тоҷдин Қурбонов саломи оилаи Набиёфо ба мардуми Данғара. Кароч як бачаи қишлоқӣ якум бор шаҳр мерава, дар ресторан мешина, заказ мекунад. ба вилка миёранаш, якум бор вилкара мебина, ба офитсанкара фреб мекунад, мега ки и қошиқтон худаш даридагӣ буд, бо бори ман накунед. Умедҷон Табаров шогирд аз устодаш пурсид: устод, барои чӣ духтарони замонавии имрӯза бисёртар ба мини юбка мегарданд? устод бо шогирд мегӯяд: чунки мини юбкаро пӯчидан, роҳ гаштан осон, давидан осон, паридан осон ва карочи ҳама кораш осон да. Умедҷон Табаров афанди маршрутка мехара, баъд кор мекунад. як рӯз ай кор меоя, монда шидагӣ хунаш, дар ҷои шидагиш ховуш мебара. занаш мебинад ки ховай, баъд мега бихез мардак бирем ҷогада хов кунем. баъд афанди мега то 10 нафар нашава айҷом намехезам. Умедҷон Табаров дар Россия 30 градус хиныка, як урӯз пиваи хиныка мехӯра ки ба як тоҷик мебинаш. мега даи 30 градус хинаки пиваи хиныка зарести, бо хинакит назана бимирӣ. баъд урӯз мегардаст ин тоҷик мега: ака намурден тоҷико, шумо дар 45 градуси гармӣ чой ҷӯша мехӯрен, намембирен ку? Умедҷон Табаров ҷои якума мегирад дар ай ҳама одаме ки шӯхӣ бисёр наистега. призаш браҷон $100 дар номи ма бояд ки бигзаронем, барое ки ҷои якума гирифтӣ. призои ма чапана. Фирқа Давлатзода: салому алайкум ака. Алайкум салом. Диловар Тураев: ассалому алайкум. ай номи бачаҳои ғариб ба тамоми мусалмонони рӯи замин. Алайкум салом. Беха МС: салом ай номи Беҳрӯзи Гулистонӣ. Салом ай Санкт Петербург ба кулли мардуми ғариб ва ба Комрону Шоҳрӯз. Ассалому алайкум. Сафарбек салом мерасонад ба Сулаймон ва Беҳрӯз Ануз Хисрав Рамазон. Абдулмаҷид Ҳабибов: салом акаҷон. Алайкум салом. Саломи маро ба мардуми Панҷакент ва Муғиён расон. Меҳроҷиддин Тиҷикӣ: салом алайкум акаи Муҳаммад, ба худат алайкум салом ва ба тамоми мардуми мусалмон. Некбахт Сайнабиев: ассалому алайкум акаи Сем Шарипов. Алайкум салом. ягон видео дар бораи зино зани шавҳардор бо марди номаҳрам. Астағфирулло. сабук шабраҷон. вазмише. Исломиддин Табачка: салом акаи Муҳаммад. Алайкум салом. монда набоши ака, барои видеоот гап надорум, зинда боши. боши брат, саломат боши. Файр Растаман: салом алайкум бародар Эсем Шарипов. Алайкум салом. ман Саидов Саидвалӣ. салом ба мардуми Ҷиликул. худо ҳофиз. 4 лайка гирифтамаш брат. Раҷабалӣ Каримов: салом алайкум Муҳаммад. Алайкум салом. якум просмотр, якум лайк. гап нест брат, раҳмат. бародар, дар ҳамин ҷа видео ба поён мераса. хайр, то видеоҳои оянда.